салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. Дӯстони азиз, имрӯза навори мо мешавад дар бораи нами либосҳои кӯдакона, либосҳои туркӣ тоза. Бозори Корвон, тарафи Тилобозор, 8-ум дарвоза, 2-ум қатор. Марҳамат бинед, рӯбарӯи дукони Ситора. Ситораро ма бисёр навору мекунам, рӯбарӯи намино. Хулоса духтаро детские фасона акция кадагиян. Марамади намино 200-250 будан. Ҳозир 100 чанд? Ҳозир 140 сомонӣ шидагияй. Двойкай, тройкай, ҳамаш бори турецки. Марамад рақамҳои савдогара ман мемонам дар рӯи экран. Каседа дар корай мисол нависеншона шумода мефаҳмонанд. Доставкаам дорена? Доставкаам доран, рақамшон ҳаст дар рӯи экран. Бо присеншона. Ина 140 сомонҳошон. Ана ино 150 будан, 150 акция кардем. Ина ё 250 будан, ҳозир 150 сомонӣ акция шуда. 150 сомонӣ. Ё чиян? Жимпирча. Ха, двойка, жимпир безрукавкои туркӣ. Мана 150 сомон двойка чой. Ина двойка чоям 150 сомонӣ тоза турецки. Ана баъд бо ҳаст чанд? 250 будан, 200 кардем. Ина 250 сомоно, ҳозир 200 сомонӣ шудагай, ҳамаш моли туркӣ. Мана духтарако касида дар корай. Чӣ тавре ки гуфтум, рақамҳои савдогар ҳаст. Шумо нависен, ина брукчаҳошо набинен. Кожа. Фаҳмонен, шумода мефаҳмонанд доставкара. Нависен рақамошонда доставкара мефаҳмонандуна. Ана баъд подросткови бисёр мепурсен духтаро, ино доранд. Марҳамат. Бинен чӣ хушрӯчане. 250 сомон, начос дурак, катушки намезанада. Ҳами розвиша нишонтия диққа хушрӯае. Духтаро 250 сомон. Марҳамат. То 10 солара мешава. Ина двойкора диден? Интихоби двойкошон бисёр. Ана туникои калона-калонак чандай? Туникои нозаиҷа нишон метим, пеш нишон метим туникора. Тунико 200 будан, ҳамаша 140 каде. Ина туникои болора бинен духтаро, ҳозир аиҷа нишон метиям. Иқа хушрӯ тоза бори Турция. 200-140 сомонӣ шидагиай. Чанд таранг дора? Мана. Касе ки подросткови мепурси духтарако, марҳамат. Ай 7 сола то 14 солара размер ҳаста. Инамхе туника куртачои фасон 200-140 сомонӣ гирен. Ана бисёр фирмаи Ваникс будай, фирмаи бренди машҳур. Хулоса духтаро, бори тоза ки дар кор бошатуна, марҳамат, рақамошон ҳаст. Нависен, як бор дигар такрор мекунем. Бозори Корвон аиҷа, тарафи Тилобозор, 8-ум дарвоза, 2-ум қатор. Ино 200 сомонӣ шидиян. Мана ино чанд будан ки? Ё 350 сомон. 350 сомона, ҳозир 200 сомонӣ шидаид. Мокри кожа. Мана. Айна ё чи? Ё 160 сомон. Иҷа майкаам дорем, ҳамаи чиё. 160 сомон. Иҷа духтаро инчунин брижа, майка, инам хел нижни бельёям ҳастай. Шумо метавонанд ки нависеншона бо шумода сурат мепартоянд. На бруко ҳастай. 120 вилвет. Брукои калон. Доставка доранд духтарако, марҳамат, метавонанд нависеншона доставка мекунанд. Ира бинен чӣ қабуракои хушрӯ доранд. Комбинзон, чизе ки гӯен ҳаста. Ина двойкаҳои хушрӯ, тройка, жемпирча ҳар намуда. Мана моли тоза турецки. Ина ҳам гуанҷу доштиян, ҳам турки нехебои шапкачора бинен охиқа хушрӯ. Мана бачаги духтари. Футболкачои подростковиам ҳастанд. Мана бори подростковиам доранд. Барои авай биён духтаро ҳам качестваш зураи чанд боша? Шуае 75 сомон хушрӯ качестваш. Хулас духтарако, биёен аз пеш бо борошона бинен. Ак касе доставка мехоҳад, марҳамат, нависен, бо шумода сурат мепартоянд. Бо ҳамин навори имрӯзаи мо ҷамъ баст мешавад. Хайр, саломат бошед. То наворҳои оянда.